Шаҳри Турсунзода аз шаҳрҳои саноатии мамлакат ба ҳисоб рафта, дар ҳудуди он корхонаҳои хурду калони истеҳсолӣ фаъолияти пурсамар доранд. Илова бар ин, дар маркази шаҳр шумораи зиёди биноҳои истиқоматии баландошёна мавҷуд буда, аҳолӣ ба таъмини хушсифати қувваи барқ эҳтиёҷ доранд. Аз ин хотир барои фаъолияти мунтазами корхонаҳои истеҳсолӣ, гарм нигоҳ доштани биноҳои баландошёна ва таъмини мардуми шаҳру деҳоти шаҳри Турсунзода, шабакаҳои барқи минтақа тамоми имкониятҳоро сафарбар намуда, дар зеризгоҳи барқтаъминкунӣ таҷҳизотҳои наву замонавиро насб мекунад. Бо шарофати истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар сол дар шаҳри Турсунзода корхонаи саноатӣ ва хонаҳои баландошёна сохта ба истифода дода шуда истодааст. Аз ҳамин сабаб дар бори зеризгоҳи барқӣ Равшан барои хушсифат таъмин намудани нерӯи барқ ба аҳолии шаҳри Турсунзода норасоигӣ мекард. Қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мувофиқа бо ширкати саҳомии холдингии Барқи Тоҷик таҷдид ва аз нав барқарорсозии зеризгоҳи барқии Равшан ба назар гирифта шуда буд, ки аз тарафи пудратчиёни Тоҷик Гидроэлектромонтаж корҳо дар ҳолати анҷомёбӣ қарор дорад. Дар зеризгоҳи барқии Равшан тамоми таҷҳизотҳои барқие, ки солҳои тӯлонӣ кор ва фаъолият менамуданд, тамоми таҷҳизотҳои барқӣ ба таҷҳизотҳои барқии замонавӣ иваз ва устувор карда шуда истодааст. Фаъолияти мунтазам ва таъмини бемайлони минтақа бо қувваи барқ аз таъмини саривақтии трансформаторҳои фарсудашуда ва иваз намудани симчӯбҳои дар ҳолати садамавӣ қарор дошта ба сутунпояҳои оҳану бетонӣ вобастагӣ дорад. Соли ҷорӣ низ дар ин самт корҳои муайян ба анҷом расонида шудааст. Барои хушсифат ва мунтазам таъмин намудани нерӯи барқ ба аҳолии шаҳри Турсунзода иқтидори умумии зеризгоҳи барқии Равшанро зиёд намуда, дар зеризгоҳи барқии Равшан як адад трансформатори иловагии АТ4 насбу васл карда ба истифода дода шуд. Ин ҳам бошад барои дар давраи тирамӯ зимистонҳои солҳои оянда барои хушсифат ва мунтазам таъмин намудани нерӯи барқ ба аҳолии шаҳри Турсунзода мебошад. Ба хотири аз байн бурдани сарборӣ ва баланд бардоштани сифати таъминот бо қувваи барқ, масъулин таҷҳизоти нав ворид намуда, ҳамзамон трансформаторҳои деҳотро аз таъмир бароварданд.